ҳам қонунгузории соҳаи хизмати давлатӣ, ҳам қонунгузории мубориза бар зидди коррупсия дар ҳолати ҳисоботдиҳанда будан ва таҳти тобеияти бевосита қарор доштан таъинро манъ карданд, ки дар ҳолати Рустами Эмомалӣ чунин далелҳо ҷой надоранд. Рустами Эмомалӣ ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоботдиҳанда аст, ки ҳукумат сарвазир дорад. ва танҳо таъини Рустами Эмомалӣ дар соли 2016 ва аввали соли 2017 мансабдорони зиёде аз зумраи ҷавонон то 30 сола то 35 сола ба мансабҳо таъин карда шуданд. ин таҷрибаи нав нест ва давлатҳои дигар ҳам эътибор диҳед, дар ҳама ҷо чунин таҷриба ҷой дорад. Рустами Эмомалӣ 3 таҳсилоти олӣ дорад, ҳам дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳам дар хориҷа. барои иҷрои вазифаҳои хизматии ӯ басанда аст.